дар деҳаи кӯҳони ҷамоати деҳоти Навободи шаҳри Ҳисор бо саҳми соҳибкорони хайрхоҳ ва сокинони маҳаллӣ сохтмони бинои нави муассисаи таҳсилоти миёнаи асосии рақами 78 оғоз шуд. бинои нави муассисаи таълимӣ бахшида ба ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ барои 440 хонанда дар ду баст бунёд карда мешавад. мувофиқи лоиҳаи сохтмонӣ иншоот аз ду ошёна иборат буда дорои синфхонаҳои барҳавою утоқҳои корӣ аст. таҷҳизоти дохилӣ аз ҷумла мизу курсӣ ва дигар лавозимоти хониш аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ дар ҳамкорӣ бо вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон таъмин карда мешавад. ҳоло муассисаи таҳсилоти миёнаи асосии рақами 78 дорои 6 синфхона буда дар он наздики 90 нафар хонанда таҳсил карда истодаанд, ки ба онҳо 11 омӯзгор таълим медиҳанд. бинои муассисаи таълимие ки ҳоло хонандагон дар он таҳсил намуда истодаанд дар ҳолати садамавӣ қарор дошта барои таълиму тадрис ба талаботи замони имрӯза ҷавобгӯ нест. акнун ин иқдоми хайрхоҳонаи соҳибкорону мақомоти маҳаллӣ ҷиҳати беҳтар намудани шароити таълиму тарбияи насли наврасу ҷавон дар деҳот заминаи воқеӣ мегузорад ва баъди ба истифода додани бинои нави таълимӣ мушкилоти ҷой дошта бартараф хоҳад шуд. сокинони ин деҳаи дурдасти кӯҳдоман аз он изҳори хушнудӣ намуданд ки то соли хониши нави 2025-2026 барои фарзандонашон чунин як имконияти замонавӣ фароҳам оварда мешавад ва ҷиҳати ҳарчи зудтар ба анҷом расонидани корҳои бунёдӣ сарҷам шуда саҳми худро мегузоранд. мо омӯзгорон ва хонандагон дер боз орзу доштем ки ба ин иқдом ба мо як муассисаи нави замонавӣ сохта ба истифода диҳанд. ниҳат ине ки ҳамаи сокинони деҳа ва омӯзгорон буд ки имрӯз сохтмони мактаби нави замонавӣ ба мо шурӯъ гардид ва мо ваъда медиҳем ки бо хонандагон кору фаъолияти хуб намуда дониши хонандагонро маҳорати хонандагонро баланд бардошта барои ватани худ халқи худ хизмат менамоем ва то 1 сентябри соли 2025-26 ин мактаби замонавӣ сохта ба истифода дода мешавад ва мо миннатдории худро ба тамоми соҳибкорон мерасонем ки барои мо чунин шароити хубро фароҳам меоранд. дар баробари сохтмони муассисаи таълимӣ дар деҳаи кӯҳон ҳамзамон як бунгоҳи тиббӣ низ сохта мешавад ки баъди ба истифода додани он табибони маҳаллӣ бо ҷои кору шароити хуби хизматрасонии тиббӣ таъмин мегарданд. сохтмончиён муваззаф гардиданд ки ба сифати масолиҳи сохтмонӣ ва намои зоҳириву дохилии иншооти бунёдшаванда диққати махсус диҳанд то сокинони деҳа солҳои зиёд аз онҳо истифода баранд. фаридуни субҳон, Садриддини Иброҳим, шаҳри Ҳисор, Ахбор.